Ассалом духтаро, созер назен саломати хуба ина материалои идон напрсиден ҳамхе материалои фасон ёфтум. Иёра то 300 ман мефурӯшанд бори Дубай Ҷакарда, лекин акция рафтистай барои подписчикои мо 220 сомон як либосаш ҳози дигар рангакошам ҳастай ҳамхе хушручаяни равиден киртадаку аҷоибот мебиёя ҳози машмода бо дигар рангошам нишон метам. Сангоша нигоҳ кунед духтараконам хе қолаб ровардагай сангои тоза ваяй чи меган Сваровский шишаги озина дига цветошам биненда чи хушрувай 220 сомон як либосаш марҳамат тамошо кунен интихоб кунен вай ира бинен чи фасонай цветаш интихоб кунен сабукакая гар намешавӣ даҳа гар намешавӣ ина бори Дубай марҳамат касседа дар корай метавонен дархост кунен Ҷакардаи дубайский мана чашми урус и рангаш чашми урус ном доштайна дидена тамошо бино касседа дар корай интихоб кунен дар равакак шмода бурда доставка кунан оранжевый цветча бинен чи хушручай мана дидена духтарако аҷоибот Ҷакардаи фасон хубиш дар инай ки духтарои ҳеч намешава учукам намекунӣ беҳад фасонай мана марамат касседа дар кор интихоб кунен дар равакак бурда доставкатон бикунан лекин дар ҳақиқат ҳам материали фасонай ина барои арӯсакоям сару пои арӯстам мегиранд ку нигоҳ кунен да дур мебини ягон материалои фасони қиматӣ метова худаш қиматия ёхи бори Дубай ай духтаро марҳамат лекин 220 сомона як либосаш 220 сомон марҳамат интихоб кунен бурда расонантона сангошам беҳад хушрӯзадагиай сангои оригинал бая намуди дига Ҷакарда ҳастай духтаро нигоҳ кунен сафед барои арӯсҳои на ягон материалои фасон мегиранд ку сафедак ё ҳоҷиаҳода ина марҳамат анеми намудам и Ҷакардаяй мулоимаки хушрӯ Ҷакардара мепурсанд ки чи хелеай ранги медонен фаранг буд конем хелеай материали Ҷакарда мана марҳамат касседа дар корай бибиёи мо ами ҳама Ҷакарда мепӯшида фаранг мепӯшидан ҳечи намешава 350 сомон буд ҳози кам монда будай 220 сомон шудагиай духтарако беҳад нархи арзони дастрас анаи боша глянцевый ипек қай хушрува глянцевый ипек 220 сомон тамошо бинен худтон медонанд ки нархиш чанд буд ҳози чанд шидай марҳамат нархи дастрас интихоб кунен дар равакак бурда шумода доставка кунан ана ина бинен вай и Ҷакардара бинен и чанд пул глянцевый ипек ирам ҳамун нарх метиҳан леки дуруст намегирав леки метиҳан барои шумо барои и духтарако марҳамат интихоб кунен бурда шумода расонанд як материалаки дига нишон метиҳем ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем ва ира бинен духтарои қахшучай иш шансай даст натиед иш чансмай 250 сомонай марҳамат интихоб кунен ана ина мучам духтаро нигоҳ кунен чи фасонай 250 сомон ино ку аҷоиботай материалаш диден бинен аҷоиб фасонак ина касседа дар корай интихоб кунен ё 250 сомонан духтаро марҳамат